азизмои газетхонака тамошо кунем. кадоме дар телеграма подписатсия мекунанд, яъне ки иншоалло баъди барнома 1 соат баъд дар телеграма ҳаминро майда мепартем. баъд мебинем иншоалло. хуб инаи айхонаи Раҳмонов, айхонаи духтараш скорее всего дорад ки рост шавад, яъне ки ба ислоҳ равон кардагиянд, то ин ки бибинанд барномаи Минбари Моҷид, мардум бештар тамошо кунанд. инаи духтари Раҳмонов, инаи наберааш. хуб дига тамошо кунем.